5 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷамоати шаҳраки Ховалинг бинои маъмурии Кумитаи идораи замин ва корхонаи давлатӣ фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ноҳияи Ховалингро, ки дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бинои нав дар маҳаллаи Бобоюнусии ҷамоати шаҳраки Ховалинг бунёд шуда, аз 2 ошёна бо таххона, 10 ҳуҷраи корӣ ва маҷлисгоҳ бо мизу курсӣ ва таҷҳизоти техникӣ муҷаҳҳаз шудааст. Дар он барои кормандон шароити хуби корӣ муҳайё мебошад. Дар ошонаи якум шӯъбаи ба қайдгирӣ ва хизматрасонӣ, шӯъбаи заминсозӣ ва ҳуҷраи кории кормандон ҷойгир шудааст. Ҳамаи ҳуҷраҳо бо лавозимоти зарурӣ аз қабили мизу курсӣ, ҷевон барои ҷойгир намудани ҳуҷҷатҳо, компютерҳо тамин мебошад. Дар ошонаи дуюми бино китобхона бо мизу курсиҳои ба шароити замон мутобиқ, ҳуҷраҳои корӣ барои маъмурият ва кормандони Кумитаи идораи замин ва корхонаи давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ноҳияи Ховалинг ҷойгир карда шудааст. Дар такхонаи бинои маъмурӣ бойгонии ҳуҷҷатҳои соҳавӣ ҷойгир карда шуда, он бо бойгонии электронии марказӣ пайваст мебошад. Корҳои ободонӣ ва сарсабзу хӯрам гардонидани атрофи бино дар сатҳи баланд ба анҷом расонида шуда, роҳи даромадгоҳи муассиса мунфаш ва бо тахтасангҳо, парчами давлатӣ, сутунпояҳои равшанидиҳӣ, гулу бутаҳои мавсимиву ҳамешасабз оро ёфтааст. Корҳои сохтмонии бинои нави маъмурӣ моҳи ноябри соли 2023 оғоз гардида, моҳи августи соли 2024 анҷом ёфтааст. Ман дар доираи сиёсати созандаи бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди инфраструктураи соҳаҳо таъмин гардида ба беҳтар гардидани шароити фаъолияти кормандони мақомоти давлатӣ заминаи мусоид гузошта истодааст. боиси ифтихори мо кормандон аст, ки дар доираи сафари кори пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави маъмурии Кумитаи идораи замин ноҳия бо тамоми шароити муосир мавриди истифода қарор дода шуда, ҷавобан ба ин ғамхориҳо кӯшиш менамем, ки тамоми сайю талоши худро барои ободу зебо гардондани ватани азизамон Тоҷикистон бо заҳмати содиқонаву софдилона гузорем. сохтмони бино аз ҷониби ширкати ватании тахтиншоот бо истифодаи истеҳсоли масолиҳи сохтмонии ватанӣ мутобиқ ба талаботи стандартҳои давлатӣ ба анҷом расонида шудааст. Дар раванди корҳои сохтмонӣ 16 нафар ба кор ҷалб карда шуда, лоиҳа дар моҳлатҳои муқаррар гардида бо сарфи маблағи беш аз 3,2 миллион сомонӣ амалӣ гардид. Зимни шиносоӣ бо тарҳи бино пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ ва шароити муҳайё гардида баҳои баланд доданд. ифтитоҳи бинои нави Кумитаи идораи замин ва корхонаи давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ноҳияи Ховалинг муҳити кории кормандони соҳаро ба замони муосир мутобиқ гардонида, сатҳу сифати хизматрасониро ҷиҳати анҷом додани корҳои заминсозӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул, таҳияи лоиҳаҳои иншооти сохташаванда, парвандаҳои заминсозӣ, тайёр намудани шиносномаи техникии манзилҳои истиқоматӣ, биноҳои маъмурӣ, хизматрасонӣ ва корхонаҳои истеҳсолӣ боз ҳам беҳтар намудааст. боиси сарфарозиест, ки имрӯз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳия бинои Кумитаи идораи замин ва корхонаи давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул замонавӣ, ки иборат аз 3 ошёна мебошад, сохта ва истифода дода шуд. ман пеш аз ҳама ба пешвои муаззами миллат ва соҳибкорони ватанӣ барои зиёд намудани ҷойҳои корӣ дар маҳал миннатдории хешро мерасонам. бо боварии комил гуфта метавонам, ки мо кормандони соҳа аз кӯмаку дастгириҳои роҳбарияти олии кишвар рӯҳу илҳоми тоза гирифта дар корхонаи давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дараҷаи хизматрасониҳоро хуб ба роҳ мемонем. зимни суҳбат ба кормандони соҳа, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба такмили таҷрибаи мутахассисон, баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ ба муштариён, дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ, истифодаи васеъи воситаҳои муосири техникӣ, барномаҳои электронӣ ва дар моҳлатҳои муқаррар гардида иҷро намудани корҳои ба қайдгирӣ тавсияҳои судманд доданд.
бояд гуфт ки имрӯз дар пешбурди корҳо системаи худкори ба қайдгирӣ фаъол мебошад ки ин дар шафофияти корбарӣ заминаи мусоидро фароҳам овардааст. айни ҳол дар бойгонии корхонаи давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ноҳияи Ховалинг беш аз 7000 парванда маҳфуз аст. ҳамаи он ба бойгонии электронӣ ворид карда шуда ба махзани ягонаи марказӣ пайваст мебошад. бо электронӣ гардидани бойгонӣ муроҷиаткунандагон имкон доранд ки ҳуҷҷатҳои лозимаи худро сари вақт дар муҳлатҳои кӯтоҳ дастрас намоянд.